Салом алейкум. Канали Иқаки мада хуш омаден. Созакин, тенҷакин, хубакин, ҳама тарафа ништакин, бародаро. Пацан полный ход пешрафтаки. оператив фикр мекардам ки и бача хича гирифтага и бача войма ягон зурай агар май да бинависам ма да ҷавоб наметиҳам ма самооценка ихнам паст мешавад барои ҳамин май одам да наменавистам. Як бор дар прямой эфир шидаи будам ки худаш навист дар комментариёи ман худам рости гап ҳайрон шудам ки ин бача дар комментариёи ман навистестай значит чӣ бугум значит ин бача о қавай нест о чизе ки ман представит мекардам. баъд оҳиста оҳиста қадди ҷура шудем ҳам хеле наздик шудем яъне ҳамун чизе ки ин бача навистагӣ буд як сабаб шудагӣ буд. Рости гап вақте ки мисол